ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, мега ҳар рӯзи худ бипурс агар мардӣ ки имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. Як бародармон занг зад, хоҳиш кард ки ҳамин навори моро дар интернет паҳн кунем, то ки бибинанду клиентои мо зиёд шавад ки мо чӣ ҳунар дорему чӣ кор мекунем. ин ахтон бинем бародари мо чӣ ҳунар дора ва чӣ кор мекунад. марҳамат зангаш бизанен, ба нархи арзон мерава шумода хизмат мекунад. ина ҳунари бародари мо ҳам хеле айкина аппарат қатӣ бинен хонуро чӣ гули хушрӯ мезана, ранги абой мешава. хайна хитон бо дидестен, ина нигоҳ кунем бибинем ки чӣ кор мекунад, чӣ хеле мешава. фақат ай шумо занг задан, занг бизанен, ина рақамошон ҳастай, дар хизмати шумо барои ободии ватан, барои пешрафти ҳар яки моай. ина занг бизанен, марҳамат меравам ба нархи дилхоҳ, ба нархи арзон шумода хизмат мекунам.